Уникальная формула таблеток Пардифен действует комплексно при головной боли, боли в суставах, воспалении и простуде. Пардифен. Не дай боли ни одного шанса. тақдири муайян кардани ғолиб саҳми худро гузорад баргузор мешавад. Тоҷикистон муқобили Ӯзбекистон рақами 4, рақами 5 Муминҷон Шӯратов, рақами 6 Сардорбек Тулаган Мирзоев, рақами 7 Олимов аз кишвари Ӯзбекистон аст. ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон барои бозии имрӯз рақами 6 Меҳрубон, рақами 9 Фирӯзҷон Шарипов, рақами 10 Аҳмад. ҷои аввал барои Эрон он қадар хуб нест. аз маркази майдон футболбозони дастаи наврасони Ӯзбекистон рафти рақобати имрӯзаро шурӯъ кардааст. Парвиз Бобоназаров дар назди туп, партофти туп ба сӯю, вазъияти бисёрам хатарнок, зарбаи бозигарони мо, боз як зарбаи дигар, имконияти беҳтарин дар ин ҳолат. Бозии дастаи мунтахаби наврасони Ӯзбекистон дор мешаванд ки Тайчиев Медербек аз кишвари Қирғизистон имрӯз довар аст, бисёр зарбаи хатарнок, зарба ва гол. имконияти беҳтарин буд ва дар дақиқаи 19 футболбозони мо дар ҳисоб ба пеш баромаданд. Шодиё дурахшиши олитарини худ дар мусобиқаи Кафа ва баъдан дар чемпионати Осиёву ҷаҳон чанд дақиқаи охир ба канори чап рафтааст ва аз он ҷо ҳуҷумҳоро густариш мебахшад. имконияти навбатӣ барои футболбозони мо, фурсати бисёрам хуб, зарбаро мебинем ё на, зарба иҷро мешавад ва гол. Чӣ гуна голи зебо дар ин ҳолат ва ҳамдигарфаҳмии олии футболбозони мо баъд аз як таркибу рӯӣ бисёрам хуб буд диданӣ ва ҳамон тавре ки мебинед ба Муҳаммад Назриев муяссар мешавад ки ба задани гол муваффақ шавад. инҷо таваҷҷӯҳ кунед ба ҳолате ки ба вуҷуд омад. хато аз сӯи дифоъгар Муминҷон Шӯҳратов буд. ҳангоми пас додан ӯ иштибоҳ кард ва дар ин ҳолат Идрис тӯбро соҳиб шуд. Давлатзода ва пас дод ба ҳамдасташ дар дохили ҷарима. фурсати навбатӣ тавассути канори рост акнун ҳуҷум густариш бахшида мешавад ва зарбаи навбатӣ ҷониби дарвоза мо дарвозабон. ирсоли тӯб ба сӯю, мубориза давом дорад ва бубинед чӣ гуна имконияти олӣ, зарба, аммо дар ин фурсат идоме ҳуҷуми футболбозони дастаи Ӯзбекистон. инҷо вазъияти хатарнок акнун ба вуҷуд омада истодааст. каме нофаҳмӣ байни футболбозони мо, зудтар ин ҳолатро бартараф кардан лозим аст ва бубинед ва дар мусобиқае ки гуфтем соли гузашта моҳи ноябр сурат гирифта буд байни наврасони то 14 сола, инҷо боз футболбозони мо тӯбро соҳиб мешаванд. имконияти навбатӣ, зарбаи хатарнок ҷониби дарвоза ва дарвозабон наҷот медиҳад Ӯзбекистонро. ҳуҷум давом дорад, боз як имконияти дигар ва ҳуҷуми навбатии футболбозони мо. имконияти навбатӣ, фурсат ҳаст ва бубинед дар ҷои дуюм, Ӯзбекистон дар ҷои сеюм ва Афғонистон. инҷо имконияти навбатӣ бисёрам хуб, бубинед ки дарвозабон аммо ба хусус омад ки худи ӯ ки имконият дорад ин вазъиятро беҳтар аст бартараф кунад. партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, футболбозони мо ин ҳолатро бартараф мекунанд ва бо ҳамин тамом дӯстони азизу арҷманд бар муқобили ҳарифи асосии худ дар даври чоруми рақобати мусобиқаи ҷоми Кафа дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон ғалаба ба даст меоранд.